салом ба беҳтарин ҷомеаи футболӣ. Дирӯз дар чанд чемпионат бозиҳои ҷолиб гузаштанд, аммо имрӯз мо танҳо дар бораи як бозӣ гап мезанем. Бозии Барселона бо Реал Соседад. Ин бозӣ ба ҷадвали чемпионати Испания таъсири калон расонд ва дар он бисёр чизҳо рӯй доданд. Ба ҳар ҳол, ман ин бозиро дар канали телеграми худ нишон додам ва мо онро бо обунатчиён якҷоя тамошо кардем. Ҳамаи лаҳзаҳои муҳимро сари вақт муҳокима кардем ва бозиро бо сифати хуб тамошо кардем. Агар шумо дирӯз дар он ҷо набудед, ҳеҷ гап не. Фардо бозиҳои Лигаи Чемпионҳоро якҷоя тамошо мекунем ва фикрҳои худро ҳангоми бозӣ мубодила мекунем. Пас ҳатман обуна шавед, то бозиҳоро бо ҳам бинем ва муҳокима намоем. Ссилкаи телеграм канал дар комментария ва описанияи ин видео гузошта шудааст. Аз шумо мисли ҳар вақта лайк ва дар канал обуна шудан, аз он бошад ҳар рӯз видеои нав баровардан. Акнун дар ягон ҷо ба азур шинед, мо бошем сар мекунем. Барселона боз як ғалабаи муҳим ба даст овард ва ин дафъа рақибаш Реал Соседад буд. Бозии даври 26-ми Ла Лига бо ҳисоби 4-0 ба поён расид. Ин на танҳо ба дастаи Ханси Флик имкон дод ки дар чемпионат мавқеи худро мустаҳкам кунад, балки нишон дод ки Барселона барои чемпионӣ муборизаи ҷиддӣ мебарад. Ҳодисаи асосии бозии аллакай дар дақиқаи 17 рух дод. Ҳимоятгари Реал Соседад Арец Элустондо корти сурх гирифт ва Дасташро дар майдон танҳо гузошт. Аз ҳамин лаҳза Барселона пурра назорати бозиро ба даст гирифт ва пай дар пай ба дарвозаи рақиб ҳамла кард. Ҳисоб дар дақиқаи 25 кушода шуд. Дани Олмо ба Жерар Мартин партофти хуб дод ва ӯ тӯбро ба дарвоза равон кард. Танҳо 4 дақиқа пас Олмо боз як зарбаи хуб ба тарафи Марк Касадо анҷом дод ки ҳисобро 2-0 кард. Дар қисми дуюми бозӣ ҳамлаи Барселона идома ёфт. Дар дақиқаи 56 Ронал Араухо пас аз зарбаи кунҷӣ тӯбро ба дарвоза зад. Баъди ҳамагӣ 4 дақиқа Роберт Левандовски ҳисобро 4-0 намуд. Ин гол барои Левандовски 34-ум тӯби ӯ дар мавсим буд. Дар Ла Лига ӯ акнун 21 гол задааст. Ин беҳтарин мавсими ӯ дар ҳаёти Барселона мебошад ва нишон медиҳад ки ӯ яке аз бозингарони калидии даста аст. Ин ғалаба нишон дод ки Барселона дар ҳолати хуб қарор дорад. Даста 15 бозӣ пайҳам бохт накардааст. Охирин бохти Каталониё 21 декабри соли 2024 буд. Аз он вақт ин ҷониб онҳо 12 ғалаба ба даст оварданд ва 3 бозиро мусовӣ карданд. Боз як рекорди муҳим. Барселона дар ин мавсим аллакай 71 гол задааст. Ин натиҷа аз соли 2017 ин ҷониб беҳтарин аст. Он вақт даста пас аз 26 бозӣ 76 гол дошт. Пас аз ин ғалаба Барселона бо 57 хол дар ҷои аввал қарор гирифт. Дар ҷои дуюм Атлетико бо 56 хол ва дар ҷои сеюм Реал бо 54 хол ҷойгир шуданд. Ин маънои онро дорад ки мубориза барои чемпионӣ ҳанӯз пуршиддат боқӣ мемонад. Ҳоло диққати даста ба бозии муҳими навбатӣ равона шудааст. 5 март Барселона дар Лигаи Чемпионҳо дар меҳмонӣ бо Бенфика бозӣ мекунад. Агар Каталониё ҳамин гуна идома диҳанд, онҳо метавонанд дар Аврупо низ муваффақ шаванд. Ин ғалаба собит кард ки Барселона ба сатҳи хеле хуб расидааст. ҳамлаи даста самаранок кор мекунад. Нимҳимоятгарон бозиро назорат мекунанд ва ҳимоят бо роҳбарии Араухо устувор аст. Агар даста ҳамин гуна идома диҳад, имкони қаҳрамонӣ хеле баланд хоҳад буд. Дар моҳи декабр мухлисони Реал шӯхӣ мекарданд ки дар Каталония -7 дараҷа сардӣ ҳукмфармост. Аммо ҳоло бо омадани баҳор Барселона гарм шуд ва бо +3 расид. На танҳо дар обу ҳаво, балки дар ҷадвали чемпионат низ. Ширкати Азия Маркет хурсанд кардани харидорони худро идома медиҳад ва акнун ба ҳамаи доруҳо то 25% таъфиф эълон менамоянд. Доруҳо барои баровардани риши мӯи сар, гирифтани вазн, бақувват кардани иммунитет ва қавӣ гардонидани мардонагӣ. Ҳама ин доруҳо тартиби табиӣ дошта сифаташон олӣ аст ва чӣ тавре ки гуфтем, айни ҳол 25% арзонтар мебошанд. Барои фармоиш ба рақамҳои дар экран буда занг занед ва ин имконияти хубро аз даст надиҳед. Азия Маркет, кафолати тансиятии шумо. қоидаҳои нав дар футбол ва таъсири онҳо. Боз қоидаҳои навро эълон карданд ки гӯё бозиро дигар мекунанд. Вале агар бо диққат фикр кунем, оё воқеан чизе тағйир меёбад? Биёед якҷоя фаҳмем. Мегӯянд ки акнун танҳо капитанҳо метавонанд бо довар баҳс кунанд. Вале мо аллакай дар ёри 2024 дидем ки ин қоида чандон риоя намешуд. ҳамаи бозингарон ҳар вақт мехостанд бо довар гап мезаданд. Танҳо агар ин корро Винисиус кунад, ӯро дарав ҷазо медиҳанд. Дар асл доварон ҳамеша бо ҳар кас гуногун муносибат мекунанд. Агар бозингари машҳур бошӣ, метавонӣ бо довар гап занӣ бе мушкилӣ. Вале агар бозингари оддӣ бошӣ ва чизе гӯӣ, зуд корти зард мегирӣ. Акнун ин қоида расмӣ шуд, вале савол ин аст ки
ки онро назорат мекунад? Агар як бозингар бо довар гап занад ва баъд капитан ҳамон гапро такрор кунад, ин ҳисоб намешавад ё ҳар касе ки даҳонашро кушод ҷазо мегирад. Ба фикрам ин қоида танҳо дар рӯи коғаз хуб менамояд, вале дар амал ҳама боз ҳам бо доварон баҳс мекунанд. ҷазо барои дароз нигоҳ доштани тӯб аз тарафи дарвозабон. ин тағйирот муҳим аст. ҳама медонанд ки баъзе дарвозабонҳо вақтро кашол медиҳанд, баъзеҳо тӯбро дар дасташон зиёд нигоҳ медоранд, баъзеҳо онро ба тарафи дигар меғелонанд, баъзеҳо ҳатто онам мекушанд ки гӯё ҷароҳат бардоштанд то вақти бозиро кам кунанд. ҳоло қоида тағйир ёфт. агар дарвозабон тӯбро аз 8 сония зиёд нигоҳ дорад, довар ба ҳариф зарбаи кунҷӣ медиҳад. аз як тараф ин қоида хуб аст. дарвозабонҳо дигар наметавонанд вақти зиёд кашанд, вале аз тарафи дигар чӣ мешавад агар ҳарифон ҳамаи роҳҳои додани пасро пӯшанд ва дарвозабон маҷбур мешавад ки мунтазир монад? агар довар вақтро сахт ҳисоб кунад, мумкин аст дарвозабонҳо аз тарс тӯбро зуд ба ҳар куҷое бипартоянд то ки ҷазо нагиранд. ин хелам намешавад ку. дар назария ин қоида метавонад бозиро тезтар кунад, вале бозам ҳамаи чиз аз доварон вобаста аст ки чӣ гуна онро татбиқ мекунанд. эълони оммавии қарорҳои вар. ҳоло доварон метавонанд қарорҳои варро баланд эълон кунанд, мисли он ки дар Англия санҷида мешуд. ин метавонад барои мухлисон муфид бошад, зеро онҳо метавонанд фаҳманд ки чаро довар чунин қарор қабул кард. вале дар баъзе лигаҳо ки доварон хатогӯӣ зиёд мекунанд, ин метавонад мушкилоти навро ба вуҷуд орад. хулоса, дар рӯи коғаз тағйирот калон менамояд, вале дар асл тағйироти зиёд нест. тағйироти асосӣ ҷаззоб барои дароз нигоҳ доштани тӯб аз тарафи дарвозабон. агар доварон онро ҷиддӣ назорат кунанд, ин метавонад ба бозӣ таъсир расонад. дар дигар қоидаҳо тағйироти калон нест. пас интизор мешавем ки дар аввалин бозиҳо чӣ мешавад ва мебинем ки қоидаҳои нав то чӣ андоза кор мекунанд. агар дар бораи Арсенал ва бозингарони беҳтаринаш гап занем, ҳамеша як ҳодиса такрор мешавад. футболбоз дар клуб рушд мекунад, беҳтар мешавад, аммо баъд мефаҳмад ки бидуни трофей пешрафт кардан душвор аст ва ба дастаи пурқувваттар меравад. Салиба аввалин нест ва охирин ҳам намешавад. ҳоло Реал ин вазъиятро ба фоидаи худ истифода кардан мехоҳад. онҳо мисли бозӣ дар футбол менеҷер, аммо дар ҳаёти воқеӣ амал мекунанд. агар имкони бепул гирифтани бозингар бошад, чаро пул сарф кунанд? дар солҳои охир Реал комилан омӯхтааст ки чӣ гуна бояд интизор шавад. онҳо футболбозонеро меҷӯянд ки 1-2 соли охири шартномаашонро доранд ва сипас бо онҳо суҳбат мекунанд ки то ки онҳо шартномаи нав набанданд. баъд онҳо ба бозингарон ваъда медиҳанд ки вақти шартномаашон ба охир расид, ба Реал мегузаранд ва маоши хуб мегиранд. ҳамин тавр онҳо Алаба, Рюдигер ва Мбапперо гирифтанд. ҳоло бо Трент Александр-Арнолд ҳам ҳамин тавр мекунанд ва акнун навбати Салиба расидааст. барои Арсенал ин хабари бад аст. агар Салиба нахоҳад шартномаи нав бандад, пас тобистони соли 2026 клуб ба мушкилоти ҷиддӣ дучор мешавад. онҳо танҳо ду роҳ доранд. якум, Салибаро фурӯшанд, аммо нархаш аллакай паст мешавад, зеро дастаҳои дигар медонанд ки ӯ метавонад бепул равад. дуюм, ӯро бепул аз даст диҳанд ки барои клуб шармандагӣ воқеъ мешавад, зеро онҳо яке аз беҳтарин ҳимоятгарони ҷаҳонро бепул аз даст медиҳанд. ҳатто агар онҳо ӯро дар 2026 фурӯшанд ҳам нархаш баланд намешавад, зеро Реал метавонад бозингарро итминон диҳад ки як соли дигар интизор шавад ва пасон бепул гузарад. ин вазъият барои Реал хеле фоидаовар аст. ё онҳо Салибаро бо нархи паст мехаранд, ё баъдтар ҳеҷ чиз намедиҳанд ва мегиранд. дар Мадрид хуб медонанд ки то соли 2026 вақти иваз кардани ҳимоятгарон мерасад. Рюдигер 33 сола, Алаба 34 сола мешавад ва сол аз сол беҳтар намешаванд. ҳарду ҳам шартномаҳошон ба охир мерасад ва маълум нест ки Реал онҳоро дар даста нигоҳ медорад ё ин ки не. ғайр аз ин, Милитао пас аз ҷароҳати вазнин бармегардад, аммо касе намедонад ки ӯ оё боз ҳамон бозингари қаблӣ мешавад ё ин ки не. бинобар ин Реал аллакай дар фикри он аст ки чӣ гуна як ҳимоятгари ҷавон ва бо эътимодро ба даста биёрад. Салиба барои ин нақша беҳтарин вариант аст. ҷавон, 23 сола, қавӣ, аллакай яке аз беҳтарин ҳимоятгарони ҷаҳон ва эҳтимол бепул дастрас мешавад. албатта ин нақша комил ба назар мерасад, аммо баъзе мушкилот ҳастанд. аввалан худи Салиба бояд розӣ шавад ки ба Реал биравад. бале, Реал дастаи бузург аст, аммо Арсенал ҳам ҳоло пешрафт мекунад ва агар онҳо дар ин 2 сол трофеи муҳимро ба даст оваранд, мумкин аст ки Салиба фикрашро дигар кунад ва шартномаи нав бандад. дуюм, рақобат. Реал ягона дастае нест ки Салибаро мехоҳад. ӯ беҳтарин ҳимоятгари ҷаҳон ҳисобида мешавад ва агар дар 2026 шартномааш ба охир расад, бешубҳа ПСЖ, Манчестер Сити, Бавария ва дигар дастаҳои калон ҳам ӯро мехоҳанд. онҳо метавонанд маоши зиёдтар пешниҳод кунанд ва имкониятҳои хубтар диҳанд. чӣ мешавад дар
охир Реал боз тактикаи дӯстдоштаи худро истифода мебарад. Интизор мешаванд ки Салиба шартномаашро тамдид накунад ва пас ӯро ё бо нархи арзон ё бепул мегиранд. Барои Арсенал ин як имтиҳони калон аст. Онҳо бояд ё ӯро бовар кунанд ки шартномаи нав бандад, ё ӯро пеш аз 2026 фурӯшанд, то ки ӯро бепул аз даст надиҳанд. Агар Салиба розӣ шавад ки интизор шавад, Реал бозам бепул як бозингари сатҳи баландро мегирад. Агар не, онҳо ба ҷои ӯ бозингари дигар меёбанд. Ҳамин тавр ҳоло ҳамаи чиз аз Салиба вобаста аст, аммо бо назардошти таҷриба эҳтимолияти зиёд дорад ки Реал боз бо тактикаи интизорӣ пирӯз мешавад. ба ҳамин тамом бовар дорам ки эҷодкории ман ба шумо писанд меояд. Лайк, комментария ва дар канал обуна шуданро аз ёд набароред. Бо шумо мисли ҳар вақта Муҳаммад Гирифт хайбордорум дар паноҳи Аллоҳ.